дигар шавам. Ман 22 сол дар дигар давлатҳо дарс додам. ҳар хостам ки миллати тоҷика муаррифӣ кунам дар байни давлатҳои дигар. Яке ман якта ки будам кам буд. ҳар боре ки граница мегузаштам медидам ки фарзандҳои тоҷика дар кӯча дошта азоб метиҳанд, қаторшон кардаган автобус фуроварда, ҳар якташ сумкаш пешаш ба кушодаги зарфу зурибаш берун ранги турма ба медарод ку оби дидам мебаромад. Ман гумон мекардам ки ман гашта миллати тоҷика муаррифӣ карда истодиам. Бале ман ин кора мекардам. Анаку ман дигар шудам. Ман хулоса ба омадам ки не, ман лӯши миллатама худ ёд метиҳам ва худаша муаррифӣ кунад. Вақте ки якта мана дид давлату бисёро бовар намекардан ки ман тоҷикам. Вақте ки баро ман мекунам мефтан и ақле не анакун. Вақте ки ҳазорта ман бар ин тоҷика дид бовар кардан мекард ки тоҷикҳо шахси тавоно ҳастанд. Дар ҳамин 20-25 соли охир сифати маълумоти олӣ, сифати маълумоти миёнавӣ, сифати фаҳмиши мардуми мо пас ба бо рафт. Фақат кори сиёҳ ба мо ҳаракат карда истодем. Барои ҳамақа мо дигар кардана мо дар кор, ҳамин вая дигар кардана мо дар кор. хоб ман дигар шудам. Ман омадам Тоҷикистон ба дигар ҷо бизнес мекардам. Тоҷикистон бизнес карда истодем. ҳамин ҷо омада ҳиссагузорӣ карданам барои халқи мо, барои тафаккури халқи мо дигар шудан. Ман хонаи дониш сохта истодем. худо хат 100 хонаи дониш ман мехоҳам созам. ин беҳад ба мардуми мо фоидаш мерасад. ва шумо мана ин суратҳо нигоҳ кунед. Диловарҷон ҳамин суратҳои ман мондагӣ ман дар ҳамин ҷо мемонед. албатта ман ҳамин хонаи дониш ки ман ҳозир карда истодиам мана бинед. тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон барои тафаккуру фаҳмиши хардуми мо дигар шуданаш. ҳар як районо ба ҳар як марказҳои вилоятӣ ба ҳар як шаҳр ба шумо ки ҳиссагузор бошед, хоҳед ки халқи мо биёрдам кунед, биед қабати ман байстед ба халқи мо ёрдам кунед. аз дур гам назанед. духтур бояд дигар шавад. духтур бояд дигар хел тавобат кунад. сиёсатмадор бояд дигар шавад. дигар хел кора барад. агар ки ҳамин коғази ягонама 10 рӯз ба мекард, 1 рӯз ба 2 рӯз ба кунад. деҳқон бояд дигар хел кор кунад. ранги пеши бобогию додагӣ муфта нашинад ва дигар хел кор кунад. деҳқон бояд технология ёд гирад. ҳосили меҳнати ҷисмониш не, ҳосили меҳнати ақли як корфармона ёд гирад деҳқон. муаллим бояд дигар хел дарс диҳад. муаллим бояд меҳнат кунад. ранги папугай тайёр накунад, диктофон тайёр накунад. фарзандҳои тарбия кунад ки шогирдҳои тарбия кунад ки лаёқати фикрона дошта бошад. шумо бояд дигар шавед. шумо бояд дигар шавед. мо бояд ки ҳама мо дигар шавем. мо бояд ки дигар нагӯем ки давлати мо ба намешад кор кардан, налог қимат аст, давлата гунаҳгор, одама гунаҳгор, ҳамсоя гунаҳгор, хешто ин кард. мана шумо бояд дигар шавед. меҳри мо бояд дигар шавад. нигоҳи мо бояд дигар шавад. ҳам нисбати ояндаамон, ҳам нисбати давлатамон, ҳам нисбати фарзандҳои худамон мо бояд дигар шавем. ҳамон чӣ хеле ки пештар тарбия мекардед фарзанда, ин хел дигар бояд накунем. ман шумо бояд фарзанде тарбия кунем ки рӯҳонаш кушода, худаш ба бовариш зиёд, ақлаш бузург. мо бояд ин хел фарзанд тарбия кунем ки ҳавас дорад барои муваффақ шудан. мо бояд фарзанд тарбия накунем ки мардикор шавад. мо бояд ки нисбати занамо нигоҳи мо дигар шавад. мо бояд занамо дигар назанем. чунки ки мадрасаи фарзанд модарашай. мадрасаи фарзанд модарашай. агар ки зани шумо беҳунар аст, зани шумо ақлаш кӯтоҳ аст, зани шумо дар фикраш фақат сериалу гапҳои кӯчаю тӯи кӯча аст, ва чӣ хел фарзанд ба шумо тарбия мекунад? шумо доим дар кӯча ҳастед, доимо кор карда мегардед. мана шумо бояд дигар шавед.